Ассалому алайкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Рахш ТЖ. Бародарон дар имзон навор 11 та мошини арзон омода кардаги мошине ки через WhatsApp, через имо роӣ карда мошини арзона кай бародарони азиз. Навори моро то охираш тамошо кунед бародарон, ба видео навори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кор ва ба шумо кофта ёфта пешниҳод мекунем дӯстони азиз. Агар шумо ҳама хел мошини фурӯшӣ доред ки хона, замин, квартира бародарон ё ки ягон чизи дигар, дар номер имо WhatsApp мо роӣ кунем, мо дар видео оянда реклама мекунем ё ки бо мо занг занем, мо маслиҳат мекунем, реклама мекунем бародарони азиз. Курси имрӯза бошад 1000 рупи баробар аст ба 154 сомон 47 дирҳам. Аз шумо хоҳиш мекунем ки видео навори моро падилиса кунем, бошад наворо сар мекунем, рафтем. Якм мошини фурӯшӣ. Якм мошини фурӯшӣ бародарон Daewoo Nexia свети сафедаи соли баргашт 1995 объем моториш 6 литр коробкаш механика дӯстони азиз, сӯзишвориш бензин газ кор мекунад. Мошин 7 моҳи дига ҳуҷҷат дорад дар ҳолати хуби техникаи бародарони азиз. Мошин бе ягон камбудия гуфтага ба хотире ки камтар шароит ва азмин шудага ба ҳам хотир мефурӯшанд. Мошин қарор дорад дар шаҳри Норак, нархаш 20 000 сомона бо кадоми харидори аниқай бо арзон мекунем гуфтага. Хадавои балонош навай, краска раднои хуча дӯстона диска писка задаги мошин как надай. Рақамҳошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз, кадом агар Nexia хар бошон метавонед дига маълумоти пураша ҳамин рақамҳо гирем бародарони азиз. Як бор дига такрор шава ки дӯстон агар шумо мошини фурӯшӣ дошта бошед, дар номерои имо WhatsApp ё ки бо мо занг занем, мо маслиҳат мекунем, дар видеои оянда ин хел реклама мекунем. Мегзарем ба дими мошини фурӯшӣ. Дими мошини фурӯшӣ мо дӯстони азиз ВАЗ 2112 молодёжная соли баргашт 2000 сӯзишвориш бензини холияй мошин тоқа бензинка дигаштагай объем моториш 6 литр коробкаш механика системаи мошин хубай дӯстони азиз. Мошин балонош нав задагай, аккумуляторам навай, хадавой кардагай, задаги пӯшидаги надорад. Мошин дар ҳолати хуби техникай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархаш 8000 сомона бо кадоми харидори аниқай, ҳуҷҷатоша ҳамаша хмо мекунем гуфтагай, бо арзонам мекунем. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз, кадомтон харидор бошед мошини арзонакай ВАЗ 2112 бародарони азиз молодёжни метавонем дар ҳамин рақамҳо пурра маълумоташа гирем бародарони азиз. лайкотона дар як надорем бародарони азиз, лайкота намонед, видео навори моро дар имотон падилиса кунед. агар ягон мошин дар кор бошад дар комментария нависед, мо ба шумо ёфта пешниҳод мекунем. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Camry D бародарони азиз, соли баргашт 2011 мошин американкай сӯзишвориш бензин газ дорад, кор мекунад, объем моториш 2.5 литр коробкаш автоматай бародарони мошин дар ҳолати хуби техника задаги пӯшидаги умуман надорад, кожни салон дорад бародарони азиз, кондитсионер дорад, кор мекунад, 4 та балони нав, люк, хадавои нав кардаги балону полни худ сад. мошин бе ягон камбудия 100% ҳамаи чизи ҳамин новинкаша дорад бе ягон камбудия. нархаш 115 000 сомона бародарони азиз бо арзон мешавад. мошин дар ноҳияи ҳамадонӣ қарор дорад. кадомтон агар харидани бошед бародарони Toyota Camry D бо арзон мекунем гуфтага, муомила мекунем, мошин кагнадай бе ягон камбудия. маълумоти пураш метавонед дар ҳамин рақамҳо гирен. марҳамат. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. чорум мошини фурӯшӣ мо бародарон Opel Astra J соли баргашт 1999 сӯзишвориш бензини холияй объем моториш 8 литри простой коробкаш механика дӯстони азиз. мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин беҳтари састен кардагиай, ду электропакета бародарон, дари пешаш 4 та балони нав дорад. мошин задаги пӯшидаги надорад, нав кардаги задни камера монитор. мошин бе ягон камбудия молодёжни кардаги полни худ бародарони азиз, балонош навай, хадавои кардаги, танировка ҳама 100%. мошин дар шаҳри Россия дар Москва қарор дорад бародарони, дар аэропорт Жуковский қарор дорад. мошин асосан алиш мешавад гуфтага, ба мошине ки дар Тоҷикистон бошад лобои намуд пешниҳод кунам гуфтагиян. вариантошон мебинем тоқа алиш мешавад. хай кадоме ки агар харидани бошад 210 000 сомон нархша бо арзонам мешавад. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо бародарони азиз, кадомтон агар алиш кардани бошед, ҳамин мошин дар Москва ба мошини дар Тоҷикистон буда алиш мешавад, ё ки Тоҷикистонам будани шавед, бо ҳамирам ёрдам мекунам. рақамҳошон дар рӯи экрани шумо маълумоти пураша метавонед дар ҳамин рақамҳо гиред. марҳамат. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. ВАЗ 2101 бародарони азиз, молодёжни соли баргашт 1997 свети сафедай сӯзишвориш бензини холияй объем моториш 4 литр каммасрафай бародарони азиз, коробкаш механика, мошин телевизор, монитор дорад. мошин хай балонош миёна, хадавоям ҳастай, дига маълумоти пурашам мегирем бародарони азиз.
мошин қарор дорад дар ноҳияи Нуробод. нархаш 6000 сомона. бо кадоми харидори аниқай гуфтага бо арзон ам мекунем. ва варианти алиши ҳам дорад. ягон мошини алиши доред, ягон мошин дорен варианти алиштора гуфтага пешниҳод кунен. рақамошон дар рӯи экрани шумо бардорен азиз, метавонед дигар маълумотша гирен. аз шумо хоҳиш мекунам я лайк бепул агар имконият бошад мондан гирен, то ки видеои мо тез буромадан гирад. раҳмат барои дастгириётон. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. шашум мошини фурӯш мо бардорем ваз 2107 молодёжнай тюнинг кардагияй мошин 100% гуфтага сиёбаш камтарак фақат амин камтарак ақибаш кор дора гуфтага кузуфуш мелечовка тамом дигар 100%. соли бардориш 2006 бардорин азиз. судишвариш бензин газ задагияй кор мекунад. объем моториш 1.6 литрай, коробкаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин. мошин диска писка задагияй, танировка полни худ бисёр доша алиш кардагияй. маълумоти пураша бо телефон метиҳам гуфтагияй. мошин уман задагӣ пӯшидагӣ надорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Кони Бодом. нархаш 27000 сомонае. кадоми харидори аниқай занг зана гуфтагияй. нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нест бардорин азиз. хай кадомтон агар ҳамин хел мошин дар кор бошад, харидори мошин занг зада хатон маълумоти пураша мегиред. нархи ахирош гуфтагияй хай бо намедонам. марҳамат маълумоти пураша бо гиред. мегзарем ба ҳафта мошини фурӯшӣ. ҳафта мошини фурӯш мо бардорем ваз 2115 молодёжна. дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо хоҳиш кардам системи беҳтарин шай. соли бардошт 2004 судишвариш бензини холияй мошин тоқа бензин кати гаштага. объем моториш 6 литрай, коробкаш механикай. ҳолати мошин беҳтарин бардорем. мошин радной краска задагӣ пӯшидагӣ надорад. 10 моҳи дига танировка дорад, 10 моҳи дига ҳуҷҷат. мошин бе ягон расход гуфтага ягон расходи меличовка надорад. мошина бин ай пеш бинен бо хай гап мезанен. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 22000 сомона бардорин азиз. кадомитон хай харидарин бошен метавонед дигар маълумотша гирен. бардорин як чиз дига ки агар кадомитон агар мошин хар бошен дар комментария нависен. бардорин мо ёфта ба шумо пешниҳод мекунем. номи мошина солша чӣ хеле ки дар кора нависен хушрӯ карда. мо дар видеои оянда мошина гуфтагитон албатта кофта ёфта пешниҳод мекунем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. ҳаштум мошини фурӯшӣ бардорем дӯстдорони Lada Priora бардорин азиз. чӣ хеле ки хоҳиш карда будем. соли бардориш 2008 судишвариш бензини холияй бардорем. мошин тоқа бензин катияй. объем моториш 6 литрай, коробкаш механикай. системи мошин беҳтарин. мошин задагӣ пӯшидагӣ надорад. светаш мокри асфалт нияй. хадлабои балонош қариб навад. дӯстони азиз, дигар маълумоти парашам мегирем гуфтагияй. соҳибуш гуфтагияй моторш беҳтаринай мошин бе ягон камбудияй. маълумотша кам чӣ кардагиян. мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад. нархаш 24000 сомона. бо кадоми харидори аниқ боша бардорин азиз. хай бо маълумотша мегирем. мошин варианти алиши ҳам дорад гуфтагияй. ягон вариант дошта боша метавонен. дар ҳамин рақамо занг зада пешниҳод кунед. марҳамат. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. наҳум мошини фурӯшӣ мо бардорин азиз. як дига ваз 2101 молодёжния. соли бардошуш 1982 бардорин азиз. судишвариш бензин газ дорад, кор мекунад. объем моториш 6 литрай, коробкаш механикай. мошин беҳтарин гуфтагияй. сайташ мошина ҳуҷҷатош қатъи танировкаш буд шидагияй не ки дига ҳамаҷо 100% бе ягон камбудияй. мошина светаш ҳам хеле голубойски ҳам хеле радной краскашай. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад бардорин азиз. нархаш 12500 сомонай. бо кадоми харидори аниқай гуфтагияй наличи сум дошта бошад бо арзон муомила мекунем. марҳамат. рақамошон дар рӯи экрани шумо дигар маълумотша гиред. мошин дар шаҳри хуҷанд қарор дорад. марҳамат. мегзарем бардорем ба даҳум мошини фурӯшӣ. даҳум мошини фурӯшӣ мо бардорем ЗАЗ 968 яъне ки запорожай. соли бардошуш 1980 судишвариш бензини холияй бардорем. мошин тоқа бензин кати гаштагияй. объем моториш 1.4 литри простояй камасраф. коробкаш механикай. дӯстони азиз, мошин беҳтаринай. мошина полни худ айсар кардагиян гуфтагияй. полни запчастои Россия овардагиян. мошин полни худ айсар кардагияй. умуман задагӣ пӯшидагӣ ягон камбудӣ надорад. мошин самбуфер балонош нав, ҳуҷҷатош яксола, камера сони ҳама чиша дора гуфтагияй. бе ягон камбудия бардорин азиз. хай бо дигар маълумотша мегӯям. мошин қарор дорад дар шаҳри Истаравша. нархаш 40000 сомона бардорин азиз. хай қиматай хай бардорам ин шакма намедонам кадоме ки ҳамихи мошина завқ дора худаш бо медонад. рақамошон дар рӯи экрани шумо дӯстони азиз. кадоме агар харидор бошед аз соати 8 то соати 9 шава занг занем гуфтагияй. бо маслиҳат мекунем. марҳамат. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ.
11 мошини фурӯши бардорӣ аст. Opel Astra J соли бардоришаш 1998 аст. Судишвориш бензини холия бардорини азиз. Абё моториш 6 литр коробкаш механика мошини соза гуфтага соҳибаш. Намедонам хай бо дига маълумотша мегирем бардор маълумотша кам мондаган кам парфтаган дига маълумоти праша хитон намегирем. Мошини дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Нархаш 29000 сомон бардорини азиз. Нашуд арзон ягон чи гуфтагӣ нестай. ин ҳамқа маълумоте рақамошон дар рӯи экрани шумо. Агар кадомитон харидори аниқ бошед метонен занг занед дига маълумоти пураша гирем бардорини азиз. 29000 сомон мошини беҳади бад арзон 98 сол 29000 сомон арзони бад марҳамат. ин буд 11 та фурӯши мо бардорини азиз. То видеои оянда худо нигаҳбонтон. агар мошини фурӯшӣ дошта бошед ё ки ягон чиз дига дар номеро имо WhatsApp роӣ кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем. хайр дар паноҳи худо.